Ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созаен тинҷаин саломатиётон хубай вақтотон хуша. Имрӯз савдутеҷе баромад дора. Бардуи азиз, имрӯз 12 феврали соли 2024 ва 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомону 50 дирам. Ядсе русид бардуи азиз 1000 рубл 119 сомону 50 дирам истодагиай. Дар имрӯза видео мошини Daewoo Nexi ҳастай, ВАЗ 2109 ҳастай, Toyota Prius гибрид ҳастай. Хонаҳои арзон ҳастай дар ноҳияи Фархор, ноҳияи Панҷ ва бисёри бардуи Россия гуфтанд ки хонаҳои арзон ай шаҳри Душанбе мон. Бардуи азиз, дута хонаи заминии ай шаҳри Душанбе рӯй кардагиам бо нархҳои арзон. Дар ҳамин видео тамошо кунед. Квартираи арзон ҳастай дар ноҳияи Фархор, шаҳри Кӯлоб ва шаҳри Душанбе. Хизиқи видео ҳамиае ки я ҳавлии фурӯшии 30000 сомониш мега. Бардуи ғарибон шумо метавонед ки я ҳавлии фурӯширо 248000 рублда бихарен. Барои ҳам видеоро то охиша тамошо кунед бардуи азиз. Чизе ки гуфтам ҳамаш ҳастай. Фақат я дона лайки бепла барои меҳнатҳои мо биҷиқен. Ана ки мирим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешаванд. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه. گرانتیا. бале, هی. نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میومده. ана ки бардуи азиз мегзарем ба 1 миллион имрӯза як чойник лимончоя дар пештон бигирен, як дона лайки бепла барои меҳнатҳои мо биҷиқен. дӯстони азиз, ин мошине дидесен мошинҷон айда, мошин беҳад зурай. мошини фурӯшии Daewoo Nexi, соли баромадаш 1994 солай. сӯзишвориш газ бензин бардуи азиз. газ қатъи гарени бисёр мегарда, касе ки Nexi ай кардагиай медона. сӯзишвориш газ бензин кор мекуна, абъём моторош 1.6 литра, коробкаш механика, 6 моҳ ҳуҷҷат дора бардуи азиз. 6 моҳ ту метавонӣ ки катагӣ кунӣ бигардӣ. балонош навай, хадавоиш созай. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нарша гуфта ки 15000 сомонӣ бугӯ. беҳад нархи арзоне ки. бардуи азиз, мошин дар ноҳияи Ёвон нархиш 15000 сомонӣ ва пули русӣ 124000 рубл мешидай. нархи зурайне ки. бардуи азиз, мегзарем ба 2 миллион имрӯза як мошинчаи фасони дига модароӣ кардагиам. бовар ки нархша мефаҳмен қариб харидор мешенда. бардуи азиз, як бародар ҳамин мошина рӯӣ кард, гуфт акай савдутиҷе та дар наворот чақчақҳои зур мекунӣ, ҳамира биги я рекламачака. гуфтам гап нест. бардуи азиз, бо диққат гӯш кунед, ҳозир ман маълумот ша гап мезанам. мошини фурӯшии ВАЗ 2109, соли баромадаш 1997, сӯзишвориш газ бензин кор мекуна, абъём моторош 1.6 простой карбюраторай, коробкаш механика, ҳуҷҷатош буд шидагия. бардуи азиз, пулои русиро ай Россия ҷамъ кардагӣ бошӣ, миёи тоҷикӣ мекунӣ, бардуи азиз, ҳуҷҷатш мекунӣ ва баҳай мекунӣ мегардӣ. ана балонош состояниш навай, бардуи азиз, хадавоиш чотки нормални ай мега, мошин на хаду мегарда. соҳибиш бардуи азиз дар Россия ай соҳибиш. гӯш кесем бардуи азиз. соҳибиш дар Россия бадай, мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нархи охираш 6500 сомонӣ гуфта бугӯ. нархи охираш 6500 сомонӣ ва пули русӣ 54000 рубл мешидай. ина номерои тселш да бардуи азиз, чӣ гап дора, номерои наи поёнгиш WhatsApp ҳам дора. дӯстони азиз, занг бизанен, ВАЗ 2109-ра бо нархи арзон бихарен. пул мешид, ҳозир худо мехаридимаш да. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардуи азиз, компанияки баха, компанияки рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московския област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳамин бародаро да удобния мераванд, шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меорам. бардуи азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай.
и яка пастаяне ами кор дай мақсад номерош WhatsApp дора занг мезанен сразу ответон мета. Бисёр инсони хубай бародарай ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. Ай ҳамада компания арзон бардуи азиз 8000 рубл. Агар ай номи канали Сауду теҷи гап занен ба шумо арзон мекуна. Инаи бародарора нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. Такси граница, инам вусок самомад рафта инҷа, варинот, ҳама садкуза. Дар ин номеро ки ҳамҷа мебирояд, тамос гире, мебарату соҳ самомад меорату. Яду видеои пешнар аҳамият додум бисёри бародаро навистагиянд ки ака душанбе навистаи ай душанбе намемонӣ. Ина бародари азиз агар подписатсия кардагӣ бошӣ вақт соаташ омад ина хонаи арзонаи шаҳри Душанбе тамошо кӣ агар подписатсия кардагӣ бошӣ. Бародари азиз хонаи дешен қарудора дар шаҳри Душанбе тарафи жилмастӣ 6 сотиқ заминаи 4 дар хона ба калидораш кардагӣ кухни бания дар друншай. Ремонт бародари азиз коробка буда ина ҳуҷҷатоша десен 100% масъалаи ов свечам бародари азиз ҳастай чихеле ки гуфтам ҳуҷҷатош ҳамаш 100% таҳ карда мондагӣ дата подвал дора бародари азиз гирди хона ду тарафш маҳкам кардагӣ нархи хонара 300 000 сомонӣ гуфтак бугу. 300 000 сомон касе харидор бошем бо савдо мешава ва пули русии ҳисобкитобаш кардем 2 миллион 485 000 рубл мешидай. номерои тоҷикистонш ҳам ҳастай дар номерои россияш WhatsApp дора занг бизанед маслиҳат кунед. касе дар бародари азиз ай шаҳри Душанбе хона дар кора ина подписатсия кардагӣ бошем бо як хонаи арзон барои шумо. И хонаам барои шумо дӯстони азиз. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, деҳаи Гилистон, қариби масҷиди Мавлоно. 4 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ, ремонти хонаҳо замонавӣ ба дараҷаи олишай. Масъалаи ов свеч бародари азиз ҳастай, ҳуҷҷатош қарори замин ва техпаспорт доштай. ошхона, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона дора бародари азиз ва дӯстони азиз соҳиби хона гуфтагие ки дарахтои мевадиҳандаам дора чихеле ки дар навор десен дарахтои мевадиҳандаам бисёр доштай. ана ремонти замонавӣ ба дараҷаи олишай бародари азиз фақат пула миёри метию медрои зиндагӣ мекунӣ. нархи хонара гуфта ки 310 000 сомонӣ бугу. 310 000 сомон ба пули русӣ 2 миллион 568 000 рубл мешидай. нархи зур айне ки занг бизанед маслиҳат кунед. бародари азиз мегзарем ба 5 миллиони имрӯза як хонаи арзон аз ноҳияи 5 мемонам. бародари азиз ноҳияи 5 бисёр ҷои зуре. бародари азиз ноҳияи 5 ман рафтагиам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати намуна деҳаи коммунизм. 10 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ ремонташ қоидавиай. светаш ҳастай овшам бародари азиз ҳастаю мегзарони тамом. светиш бидай овша бародари азиз мақсад овш проблема нест овш ҳастаю мегзарониш. ҳуҷҷатош мега 100% ошхона, баня, ҳоҷатхона, кухни, аловхона ва оғили детаҷа дора чихеле ки дар навор дидесен мактаб, магазин, масҷид, метпункт наздикай. дӯстони азиз соҳиби хона гуфта ки нархша 100 000 сомонӣ бугу. 100 000 сомон бародари азиз 10 сотиқ анади дар хона ремонти қоидавӣ хати нархиш 100 000 сомон гуфтагие ки харидори қазиқ боша бо савдош мекунем. бародари азиз ба пули русӣ 828 000 рубл мешава. занг бизанед маслиҳат кунед. касе тамошо кардесав дар комментиара бинависа ки ҳо ака тамошо кардесам. бародари азиз лайка барои меҳнатҳои мо биҷихен. и ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи 18 паварота. 12 сотиқ заминаи ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош тайёр бидай бари ҳавлида канали ови дарёи 5 мегзара. мактаб, магазин, масҷид, балниса наздикай. дӯстони азиз и ҳавлии фурӯшӣ бародари азиз барои говмол кардан ё барои мисол деҳқонӣ кардан бисёр ҷои зурай. соҳибаш гуфта ки 1 сотиқ заминша 2500 сомонӣ бугу. агар ҳами 12 сотиқ замина бихаран 30 000 сомон бародари азиз. фаҳмидена? 1 сотиқ заминаш 2500 сомон. агар мисол ҳамаш ҳами 12 сотиқ замина бихарен 30 000 сомон. соҳиби гуфтагие ки фақат харидорои анеқ занг бизана. ба пули русӣ 248 000 рубл мешава. 12 сотиқаш ана 248 000 рубл. бародари азиз агар ай ноҳияи Фархор бошен тамошо кунед, подписатсия кардагӣ бошен видеои ма шумо дам мерава. дӯстони азиз и квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор назди бозори марказӣ пишти Маориф.
дом дуэтаҷа дӯстони азиз, яъне ки доми дуошёна будай, сехонага квартира дар дим этаж қарор дора, ремонти квартира замонавӣ дӯстони азиз, хеле ки дар навор дидесен, нарша гуфтагие ки 220,000 сомонӣ. 220,000 сомон. касе харидор бошен бадруи азиз занг бизанем, бигӯян ки номеро рай канали Сауду Теҷа гирифтам, шумо дабо барои нархеш арзон мекуна. маълумоти бештара бадруи азиз занг зада ба телефон мегирен. бардуи азиз мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза як мошини камрасхода гап мезанам, бо диққат гӯш кунен. Toyota Prius гибрид. гӯш кесен бадуи азиз, Toyota Prius гибрид, соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин, объём моторош 1.8 литра, коробкаш механика, 4 моҳ ҳуҷҷат ва 4 моҳ танировка доштаи, балонош 17 нав задагиай, хадавоиш мега 100%. дӯстони азиз, мошинач хеле ки гуфтам камрасходай, дар 100 километр 5 литр бензин мехӯра. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша гуфта ки 115,000 сомонӣ бугӯ. 115,000 сомон ба пули русӣ 952,000 рубл мешава. ва соҳиби мошин мега ки алиша мешава ба хона дар шаҳри Душанбе болои пул метем. бардуи азиз занг бизанед 115,000 сомон ё бихаренаш, ё агар ай шаҳри Душанбе хона дошта бошем болои сум метия. голиам лимончой зест ё кофечой дагзашти? Шерина зинда бошӣ. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. Духонага квартира дар дим этаж қарор дорад, 47 квадратни метраи. домои пешна квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби хона гуфтагие ки хона дар ҳолати хуб қарор дора, бо ҳамаи шароитошай, об, свет, термос, хулоса ҳамаи чиз ҳастай. кӯчаи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Кӯлоб. бардуи азиз, хеле ки гуфтам духонага дим этаж шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, нархеш 180,000 сомонӣ мега. бисёри бардуро дар Россиян гуфтанд ки ай шаҳри Кӯлоб квартира монда, марҳамат бардуи азиз, 180,000 сомонӣ ба пули русӣ 1,491,000 рубл мешидай. занг бизанен, ҳози бихаренеш. бардуре ки бардуи азиз, ай Россия гуфтабдем ки квартираи арзон ай шаҳри Душанбе бимон, марҳамат гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 26 квадратни метраи. дом навастройка квартира нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додагия ки хона бо таъмири замонавӣ кардагия. бардуи азиз, ҳамаи шароитош ҳастай. алиша мешава ба мошини Camry D ё Lexus ё электромобил болои сум мегирам. фақат бардуи азиз, соҳибаш ана илтимос кардагия ки харидорои аниқ занг бизана. дӯстони азиз, числаи видеора нигоҳ кунед, барвақтар боша занг бизанен. ё мисол Camry D, Lexus электромобил қабул мекардай, болои пул битенеш. имрӯз бардуи азиз, 12 феврали соли 2024 числаи видеора нигоҳ кунед, барвақтар боша занг бизанен. бадруи азизам, мебад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза, аз куҷое ки мошинҳои арзон, ҳавлии фурӯшӣ, квартираҳои арзон, хонаҳои заминӣ, чизе ки арзонтар роӣ кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. аз куҷое ки бардуи азиз намондам, бифаҳмем ки ай ҳамуҷо роӣ накардисан. иншоалло бардуи азиз, шумо подписатсия кунед, лайк биҷиқен ҳамин наворда. ай ҳама ҷо ососта роӣ мекунанд канали мо. дӯстони азиз, просмотрои канали мо миллион шидеса, иншоалло ки ай любой ҷо мо дар роӣ мекунам. барои он бардуи азиз, фақат шумо як дона лайка биҷиқен, подписатсия раҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонед. ма ке ки видео кардам, шумо да уведомление, яъне ки сообщение шумо да мерава, мега ки Сауду Теҷа видеои нав партов дар канал. барои он бардуи азиз, шумо подписатсия раҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонед. як дона лайки бепалам биҷиқен ва дар комментария бинависен ки Сауду Теҷа ба пеш. ё бардуи азиз, дар комментария рақами 5 бинависен, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем. ва дӯстони азиз, дига гапам надорам, агар ягон реклама дошта бошед на номерои WhatsApp ма. ва дӯстони азиз, агар мисол шароитотон боша, видеоя додарак ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунед. Хаяка.
дӯстони азиз, додараке дар навор десем бемор ай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. Дигар илоҷиш нашида дидан ки мисол почааш сиёҳ шида, почааш ай зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. Падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.